کاری ما پیش رفته یگان ارزش نکنین برای بوچکا جون ما تیار کردیم کی ایما زایش نمیکنه برای چی که ما همجا را کندن دا وقت رفت تراکتور کنده لکی سیرامه وقت میره салом алейкум бародарҷоно айни ҳол ҳузур дорем дар магазини бародармон дар повороти дараи алмусӣ ин ҳамҷара як бор нишон тен ҳами территорияша 8 километр дур ай душанбе ина зданира ина қадира ҳасан нишон тен бародарҷоно доставка дорем москва тамоми ҷои тоҷикистон метавонем занг занем ай 80 сомон то 250 сомон майкои чиста турецкий майкои хуб агар кадоми кайноми канали кӯля таҷик занг мезанад бениҳоят скидкаи хуб мекунем мега бародармон ина марамат занг занем бародаро ина майкои хуб ҳама турецкий ина хидм харидагӣ ма ҳамин магазин ина бародарҷоно брижавои хуб дора брикои нағз дора обуфои хуб дора кадоми кайнои ма занг мезанад иншаалло скидкаи хуб мегирам ҳамин ка чанд сомон бро 190 сомон 190 сомон ай канал мо занг занад иншаалло скидка ҳаст тамом браҷо ина ин ҳамикои хуб дорем беҳтарин молоб дар бардор زنده باشی دوال نمیخواه کنم گابی سر معقول شد عنیق اگر نمیگم عنیق میگم تصمیم ته دیده مغازین چقدر زوره بو انشالله هم زوریش در چه اکی بو میبیول مولی توزه هم مولی توزه شما گابی واجا زنده باشی زوریش با یه چی دیگه کی با در تلویزیون ختم میبینی انشالله در یوتیوب میبینیم بله خوش اومده بله سلام салому алейкум дӯстони азиз ин ашаланг алон бада худо хоҳад пеши об мерем давоми видеомона то охира тамошо кунед чӣ мешава лайк ва подписа сара фаромӯш накунед худово нигаҳбон اینا خواهی انشالله سرش کدین دوایان کنی بچه کن бародарҷоно кори мо пеш рафтеста ягон гарзиш накунен
дидест эхтон ин коро осон нестай. Инаму барои бочка ҷумла тайёр кардем. Шланго биёҷ. Полни шланго тайёра, шлангои хов кардагем. Биё ис биё. Инам ҷа трактор овардем, кандак пол мусти. шланги чили мо тапа тайёр, ина шланга хов кардагем бародарҷон. Фақат сабр кунен, иншааллоҳ ова ҳаминҷа мебинен скоро. Аввалаш худо, охираш худо. Рӯзе ки ҳамин ова овардем, мо ҳаминҷа расондем. ҳатман сиёнкатон мекунем, чтобы шумо ин сиёнкара долгай баъдаш дар накунен. Леки айма зависит намекуна. Барои чӣ? Барои чӣ ки мо ҳаминҷара канданда вақт рафт. Трактор канды, леки серавно вақт мерава. Унахтон бибинен чӣ сохтем барои ҷои бочка. бародаро ина бочкаро гирифтем, насиб карда боша мебаремаш сарио. Аташай поча, вайша гидей, вайша. Baba. O zaman bir korban koyalım. Ama eğer bir diğer kokan yok ki böyle söz bağlamadıymış ama. Sen artık çıkarırsa. O zaman tutamazsın. Bardo roli. Göz, sol peşe. Proszę. O, to jest czekanda. Está agora já